Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборот аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонид. Шоми 3 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ вориди пойтахти Туркманистон шаҳри Ашхобод шуданд. Дар фурудгоҳи Ашхобод, ки бо парчамҳои Тоҷикистону Туркманистон ва сафҳои горди фахрӣ ороста шуда буд, сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони боломақоми Туркманистон самимона истиқбол гирифтанд. این سفر ادامه منطقی دیدار و ملاقات های سطحی عالی میان دو کشور بوده انتظار می رود که نتیجه های آن به گسترش بیشتر مناسبات دوستی و همکاری سودبخش دو کشور تکان جدی بخشد. تشریف دولتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به ترکمنستان بهره برداری از امکانیت های استفاده نشده همکاری به نفع مردمان هر دو کشور می باشد. امروز سفر دولتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ترکمنستان با مراسم استقبال باشکوه در میدان استقلال شهر اشخاباد آغاز یافت. برای استقبال مهمان عالی مقام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میدان زیبا با پرچم‌های دولتی دو کشور، صف‌های گارد فخری ترکمنستان و ارکستر اسباب‌های نفسی آراسته بود. سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را پرزیدنت ترکمنستان گوربانگولی بردی محمدوف استقبال گرفته به بالای شاهصوفه فخری دعوت نمود. مراسم باشکوه استقبال با گزارش فرمانده گارد فخری، صدا دادن سرودهای ملی دو کشور، گذشت سران هر دو دولت از نزد جزءای گارد فخری، عرض احترام مهمان عالی مقام به پرچم دولتی کشور میزبان سلام عرضه داشتند به افسران و سربازان گارد فخری و شناسایی با هیئت‌های رسمی دو جانب ادامه یافته با گذشت نظامی جزءهای گارد فخری از نزد سران دو دولت به پایان رسید. پس از انجام مراسم استقبال رسمی هنگام حرکت از میدان استقلال تا قصر آغوزخان автомашин عالی قدر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را قراول فخری اسب سواران همراهی کردند.
приветствую. Председатель сельского хозяйства, председатель кабинета министров культуры, председатель кабинета нефтегазового, председатель кабинета. Помощник президента по вопросам зарубежных связей, министр промышленности и новых технологий, министр экономического развития и торговли, министр транспорта, министр культуры, посол Таджикистана в Туркменистане, председатель комитета по развитию туризма, председатель по делам молодежи и спорту, пресс-секретарь президента, директор государственного унитарного предприятия «Железные дороги». масоили ҳамкории ду кишвар дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида дар музокироти сатҳи олӣ бо иштироки ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Туркманистон идома ёфт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғоз ба сарвари кишвари мизбон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари давлатӣ ба Туркманистон изҳори сипос намуда иброз доштанд, ки мо тарафдори рушди ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории Тоҷикистон бо Туркманистон мебошем. таъкид гардид, ки давоми солҳои истиқлолият миёни Тоҷикистон ва Туркманистон заминаи боэътимоди ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсат, тиҷорат, иқтисод, фарҳангӣ, гуманитарӣ ба вуҷуд омадааст ва дар асоси ин дастовардҳо ҳамкории давлатҳо ба сатҳи шарикии стратегӣ бароварда шуд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеъ масъалаҳои кунунии ҳамкории ду кишвар, инчунин як қатор масъалаҳои мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ баррасӣ гардид. изҳори умед карда шуд, ки ҳамкории мутақобилан судманди байни кишварҳо минбаъд низ ба нафъи халқҳои бародар фаъолона рушд хоҳад кард. барои рушди ҳамкории сиёсӣ ва тиҷоратию иқтисодӣ роҳандозии тадбирҳо оид ба татбиқи барномаи байниҳукуматии ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ то соли 2023, инчунин ташкили харитаи роҳ оид ба афзоиши тиҷорат дар 2 соли оянда зарур шумурда шуд. дар мулоқот таъкид гардид, ки баҳрабардорӣ аз имконоти тавсеяи соҳаҳои саноат, нақлиёт,
ташкили мусофиркашонӣ дар роҳи оҳан ва хатсайрҳои ҳавоӣ ташкил ва боло бурдани ҳаҷми ҳамлу нақли байналмилалӣ боркашонӣ бо мошин ва роҳи оҳан тавассути қаламрави Туркманистон, истифодаи бандари байналмилалии баҳрии Туркманбошӣ ҳамчун маркази логистикии борҳои транзитии Тоҷикистон ба манфиати ҳарду ҷониб хоҳад буд. Зимни мулоқот оид ба рушди ҳамкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ, таъсиси корхонаҳои муштараки кишоварзӣ аз ҷумла дар бахши зироаткорӣ ва чорвадорӣ бо истифодаи имконоту иқтидори мавҷуда табодули афкор карда шуд. Рушди ҳамкории дуҷониба дар соҳаҳои фарҳанги гуманитарӣ, маориф, тандурустӣ ва густариши робитаҳои байналминтақавӣ аз ҷумла байни вилояти суғди Тоҷикистон ва вилояти Ахали Туркманистон аз мавзӯъҳои дигари мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Туркманистон буд, ки ҷонибҳо барои татбиқи онҳо омодагӣ ва ҳавасмандии худро изҳор доштанд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои ҳамкории судманди кишварҳоро дар чорчӯби ташкилоту созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Фонди байналмилалӣ Наҷоти Арал, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ва дигар сохторҳо муҳокима карданд. ضمن بررسی مشکلات امنیتی منطقوی با تهدیدهای اساسی از قبیل تروریسم بین المللی، اکسترمیسم، رادیکالیسم دینی و جنایتکاری متشکل فرامیلی از جمله قاچاق مواد مخدر و وضع دشوار مقاومت داخلی در افغانستان توجه ظاهر کرده شد. در آخر مذاکرات پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از پرزیدنت ترکمنستان گوربانگولی бердимуҳаммадов دعوت به عمل آوردند که در وقت برایشان موافق با سفر جوابی به تاجیکستان تشریف آورند. بعد انجام ملاقات و مذاکرات سطح عالی در حضور و با اشتراک سران دولت‌ها امامعلی رحمان و گوربانگولی бердимуҳаммадов مراسم امضای سندهای نو همکاری برگزار شد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ترکمنستان گوربانگولی бердимуҳаммадов با اظهارات مشترک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و پرزیدنت ترکمنستان امضا گذاشتند. سپس 19 سند زیرین به امضا رسید. یادداشت تفاهم درباره همکاری بین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان و وزارت مالیه و اقتصاد ترکمنستان. برنامه همکاری تجارتی و اقتصادی بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان برای سالهای 2021-2023. سازشنامه بین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان و وزارت سودا و رابطه‌های خارجی ترکمنستان درباره تشکیل خانه‌های سودا در جمهوری تاجیکستان و ترکمنستان. خریطه راه آید به زیاد کردن گردش سودا برای سالهای 2022-2023 بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان. سازشنامه درباره تأسیس شورای صاحبکاری میان پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان و پالاتای سودا و صنعت ترکمنستان. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان آید به همکاری در ساحه استحصالات. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان آید به همکاری در ساحه سیاست سیاحی. برنامه همکاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان در ساحه فرهنگ و صنعت برای سالهای 2022-2024. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان درباره همکاری در ساحه نقلیات راه آهن. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان آید به حمل و نقل، ترانزیت مال و مسافران. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان آید به همکاری در ساحه انتقال محصولات نفتی و گاز مایع کربوهیدراتی. نقشه چاره‌بینی‌های مشترک آید به تطبیق سازشنامه درباره همکاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت ترکمنستان درباره اعتراف دو طرفه اجازتنامه‌ها برای عملی‌گردانی فعالیت ساختمانی. سازشنامه درباره همکاری بین اگنتی نظارت مواد نشاور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی ترکمنستان.
созишномаи ҳамкорӣ байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳокимияти вилояти Ахали Туркманистон, созишномаи ҳамкорӣ байни Академияи идоракунии давлатии назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Академияи хизмати давлатии назди Президенти Туркманистон, созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Туркманистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи сиёсати ҷавонон, протокол дар бораи ворид намудани тағйирот ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Туркманистон дар бораи мусофирати мутақобилаи шаҳрвандон аз 3 декабри соли 1999, барномаи ҳамкорӣ байни Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои хориҷии Туркманистон барои солҳои 2021-2023, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи давлатии хоҷагии оби Туркманистон. баъди анҷоми маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ оид ба натиҷаҳои музокироти сатҳи олии ду кишвар барои доираи васеи хабарнигорон нишасти матбуотӣ ороста шуд. Сарони ду давлат Эмомалӣ Раҳмон ва Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов бо изҳороти матбуотӣ баромад карда ба натиҷаҳои мулоқоту музокироти сатҳи олӣ баҳои баланд доданд. нимаи дуюми имрӯз дар доираи сафари давлатӣ дар Туркманистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Қипчоқ дар назди оромгоҳи шахсиятҳои намоёни халқи туркман гулчанбар гузошта арвоҳи гузаштагонро бо фотиҳаи нек шод карданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз масҷиди калони Туркманистон боздид ба амал оварданд. дар майдони маҷмӯаи ёдгории миллии шаҳри Ашхобод ба таъриху тамаддуни мардуми туркман дар назди муҷассамаҳои ёдгорӣ бахшида ба муҳорибаи Гуртепа, қурбониёни ҷанги дуюми ҷаҳон ва шоҳидони заминларза дар шаҳри Ашхобод эҳтиром ба ҷо оварда дар назди гулхани абадӣ гулчанбар гузоштанд. дар маросим Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми Туркманистон ҳамроҳӣ карданд. баъди маросими гулчанбаргузорӣ сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳайати ҳамроҳон ба осорхонаи Туркманистон ба номи муқаддасоти ватан ташриф оварданд. дар даромадгоҳи осорхона меҳмони олӣ мақомро роҳбарият ва коргарони осорхона гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. баъди шиносоӣ бо нигораҳои нодири осорхона, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар китоби меҳмонони фахрӣ аз ташрифи худ дастхат ва соядаст гузоштанд. мавриди зикр аст ки ҳадафи сафари навбатии давлатии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Туркманистон расидан ба таваффуқоти зиёд дар сатҳи рушду густариши муносибатҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои барои ҳарду ҷониб манфиатовар мебошад. зимни мулоқоту музокироти сатҳи олӣ сарони ду давлат Эмомалӣ Раҳмон ва Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов баробари баррасии масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ, инчунин ҳадафҳои баҳрабардорӣ аз имкониятҳои зиёди истифоданашударо муҳокима карданд. бояд гуфт ки байни Тоҷикистону Туркманистон аз рӯзҳои нахустини ба роҳ мондани муносибатҳои дипломатӣ беш аз 75 санади муҳими ҳамкорӣ мавҷуд буд ва дар доираи ин сафар баъди мулоқоту музокирот боз 20 санади нав ба имзо расид. идомаи барномаи ахбор. ваксинагузаронӣ яке аз тадбирҳои муҳим ва саривақтии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мубориза ва пешгирии зиёдшавии бемории сироятии COVID-19 ба ҳисоб меравад. ба иттилои мутахассисони соҳаи тандурустӣ, ягона роҳи пешгирӣ аз бемории коронавирус ин ваксинакунонии аҳолӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ мебошад. аз ин рӯ аҳолии мамлакатро мебояд барои солимии худ ва наздикон ҳатман аз иммунизатсия гузаранд. гузориши Манучери Сулаймон ва Аҳли Дини Карим.
бо мақсади таъмин намудани амнияти санитариву эпидемиологии аҳолии мамлакат, пешгирии паҳншавии сирояти нави коронавирус дар саросари ҷумҳурӣ маъракаи иммунизатсия ҷараён дорад ва тибқи муқаррарот шахсони аз 18 сола боло ба истиснои занони ҳомиладор ҳамаи табақаҳои аҳолӣ марҳила ба марҳила иммунизатсия карда мешаванд. маъракаи иммунизатсия гузаронӣ барои аҳолӣ рафта истодааст ва мо ҳар як шаҳрвандро аз ин иммунизатсия ваксина гузаронии худашонро гузаронанд ва дар ин ҷо масалан тарсу хавф нест. ҳолатҳои масалан ҳастанд ки чунин саволҳо пайдо шуданаш мумкин буд ки аз иммунизатсия ман гузаштам, лекин масалан ман боз масалан бемор мешавам ё не. албатта шумо бемор шуда метавонед, лекин масалан дар ҳолати сабук ин аломатҳое ки масалан дар аввали беморӣ агар масалан шумо эм накардагӣ будед, иммунизатсия нагузаштагӣ будед, ки дар шумо ин аломатҳо метавонест ки дар шакли масалан вазнинтар шумо ки ба амал орад. баъд аз ки иммунизатсия гузарондан ин аломатҳо ба назар намерасад. шумо ҳатто худатон намефаҳмед ки масалан ҳамин вирус масалан дар организми шумо ки мавҷуд ҳаст. мувофиқи таъинот ваксинаҳо тавассути мутобиқат ва омода сохтани организми инсон ба муҳофизати табиӣ ва низоми масъуният кор мекунад. вирусҳо ва бактерияҳои мавриди ҳадафро ташхис менамояд ва муқобили онҳо мубориза мебарад. баъд аз иммунизатсия гузарондан ҳамин ҳолатҳои муқаррарӣ ҳастанд. масалан дар ҳар як шахс масалан баланд шудани таб, ки ҳамун ҷое ки масалан сӯзандору гузаронда шудааст, ки дардманд мешавад ва рам мекунад, масалан беҳолӣ ҳис карда мешавад. ин ки ҳолатҳои муқаррарӣ аст. дар ин ҳолат масалан ягон ҷои тарсу хавф нест. бо шиддат паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар як қатор кишварҳои олам сокинонро зарур аст ки риояи гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ, фосилаи иҷтимоиро риоя намоянд. дар дохили воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ бошем, дар автобусу троллейбусо масалан агар дар худ бояд ки мо ҳамавақт ҳамун маводҳои антисептикӣ безараркунанда дошта бошем, ё ин ки ҳамун сачуқчаҳои ки намнок я намнок як карата ки онро масалан ҳангоме ки мо донистем ки масалан дастони мо ифлосат ношуста ҳастанд, ки мо шубҳа дорем, бояд ки ҳамавақт ки дастонамонро безарар гардонем ва ҳангоме ки масалан аз ҷойҳое ки ҷамъиятӣ масалан дар дохили бозор масалан бошем, дар дохили мағозаҳои масалан хӯрокворӣ бошем, он масалан он ҷойҳое ки ҳамин серодам бошад ҳаракат кунем ки масалан дастонамонро шӯем, бодастони масалан ношуста ба чашм, бини, даҳони худ нарасонем, чунки мо ба ин восита маҳз бо чашмон, бини, даҳони худ метавонем ки ҳамин дастони мо ки масалан аз ҳамин вирусҳо олуда ки ҳастанд метавонем ки мо ки худамонро сироят намоем, бемор намоем. ва инчунин ки дар ҷойҳои серодам бастани ниқобҳои тиббӣ, ниқобҳои муҳофизаткунандаи тиббӣ ки зарур аст ва инчунин истифода барои ин ниқобҳои тиббӣ на кам аз 2 соат бояд ки бошад. баъд аз 2 соат мо бояд ки ҳатман ин ниқобҳоро ба ниқобҳои тоза бояд ки иваз намоем. ҳама дастаҷамона бар зидди бемории сироятии COVID-19 мубориза барем ва дар он сурат мо метавонем муваффақ шавем. манучери сулаймон, аҳлидини карим, мақсади мақсад ахбор. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.